ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо оиди давраҳои мушкилии хурдсолии худ маълумоти хеле аламовар дод. Биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. хурдсолии ман хеле душвор гузаштагиае. Ман аввалин маротиба дар синни 17-солагӣ дар толори Амрико барои иштирокчони бозиҳои олимпӣ дар болиш ва ҷойгоҳ хоб кардагиям. Ҳамон шабро хеле хуб дар ёд дорам. Ман худро танҳо ҳис кардам, чунки ман одат карда будам ки мо дар як хонаи хурдакак бисёрӣ хоб мекардем ва пойҳои бародарону апаву хоҳарони ман доимо дар рӯи ман буданд. Ҳамон шаб ҳамаи чиз дигар гуна буд. Дар он ҷо ман ҳоҷатхона ва болишти худро доштам ва то ҳол ман ба болишт одат кардагӣ нестам, чунки дар хонаи мо ягон вақт болиш набуд. одамон тарафи дигари таърихи маро намедонанд. ман дар оилаи хеле камбизоат ба воя расидагиям ки дар оилаи мо 7 фарзанд буд ва ҳамаи моро модари танҳои муҳоҷирамон тарбия мекард. мо аз Мексика будем ва дар Амрико ҳамчун муҳоҷир зиндагӣ мекардем ва модари ман бо маоши аз ҳама камтарин кор карда моро ба воя расондааст, гуфтааст Сехудо. хотиррасон мекунем ки Генри Сехудо чемпиони олимпӣ оид ба гӯштинги озод, чемпиони UFC дар ду вазн вазни 57 ва 61 килограмм шуда буд. ва дӯстон, ин таърихи Сехудо боз ба ҳамаи мо исбот мекунад ки ҳамаи кор имконпазир аст. асос орзу доштан, ҳадаф мондан ва ба сӯи ӯ ҳаракат кардан аст ва як рӯз не як рӯз шумо ба орзуи худ мерасед. шаби гузашта яке аз ҷанговарҳои топи Eagle FC дар вазни нимёна Абдураҳмон Алимагомедов баъди ғалабаи худ дар турнири Eagle FC 42 ба чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов визов дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман мехоҳам Самандарро ба муҳориба ва реванш даъват кунам, чунки дар муҳорибаи гузашта чӣ хеле ки ҳама медонанд ман бемор будам. ман ин чиза гуфтам, не ки ягон кас бовар накард, аммо ман имрӯз нишон додам ки ман дар ҳақиқат бемор будам. барои ҳамин ман реванш мехоҳам дар муҳорибаи навбатӣ, чунки дар якум муҳориба бо ӯ ман 50% омода будам. ин чиз рост аст ва ман ҳозир баҳона накофтесам. пеш аз муҳориба ман мехостам ки аз ин муҳориба даст кашам, не ки аз сабабе ки мухлисони бисёри тоҷик барои дастгирии ӯ омада буданд, ман нахостам ки онҳоро ноумед кунам ва ба ин муҳориба баромадам ва фикр кардам ки ман хуб ҷангида метонам. аммо аллакай дар якум раунд қувваи ман ба анҷом расид ва ман дар дуюм ва сеюм раунд аз рӯи феъли худ ҷангидам. ман тайёрам ки интизор шавам. ман шитобиданӣ нестам, боз ҳам хубтар омода шудан мегирам. осеб надорам, 1-2 ҳафта пас ман барои оғози тамринҳо омода мешавам, гуфтааст Алимагомедов. хотиррасон мекунем ки чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов дар муҳориба зидди Абдураҳмон Алимагомедов бо қарори дуваро ғалаба ба даст оварда буд ва ҳамчунин дар карьераи Абдураҳмон аввалин мағлубият овард ва акнун Абдураҳмон реванш мехоҳад. дӯстон, ба фикри худи шумо, оё Абдураҳмон барои ин реванш сазовор ҳаст ё не? метавонед фикротонро дар комментария нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангвари UFC дар вазни миёна Марвин Виттори оиди муҳорибааш зидди Пауло Коста фикроша баён кард. ӯ дар яке аз марҳилаҳои зарбазанӣ хеле хуб аст. дар дастҳои ӯ аниқ зарбаҳои сахт ба монанди бомба ҳаст ки метавонад туро ба нокаут рой кунад. аммо ман ҳис мекунам ки дар умум ҳамчун ҷанговари муҳорибаҳои омехта ман аз ӯ дида болотарам. ман ҳатто дар зарбазанӣ аз ӯ дида хубтарам. чизе ки мухлисон мехоҳанд, ман дар ин муҳориба ба онҳо ин чиза медиҳам. ман ният дорам ки ин шахсро ба нокаути вазнин роӣ кунам. ман тайёрам, ҳам рӯҳан, ҳам ҷисман. ман барои ин муҳориба тайёрам, гуфтааст Виттори. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Марвин Виттори ва Пауло Коста аллакай шаби 24 октябр баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд.